салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Шермардон. ба ҳамаи шумо маслиҳат медиҳем ки дар канали мо обуна шавед ва дар видео лайк монед. ин амали шумо мода мотиватсия медиҳад ки боз ҳам беҳтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА зуд пешкашатон кунем. дар натиҷаи овоздиҳӣ барои беҳтарин бой дар созмони СА муҳорибаи варзишгари мо намояндаи клуби Аҳмад Тоҷикистон Аъзам Ғафуров бо Мансур Хатуев унвони беҳтарин бойро дар ин созмон гирифтанд. ва дар ҳақиқат ҳам дӯстони азиз, ин варзишгарон як муҳорибаи бениҳоят ҷолиб ва тамошобобро пешкаши дӯстдорони ММА карда буданд. ҳар дуи варзишгар дар ҳаҷми $10,000 бонус аз ҷониби ин созмон гирифтанд ки мо аз самими дил онҳоро табрик мекунем. ёдрас мешавем ки муҳорибаи онҳо 24 июли соли гузашта дар мусобиқаи СА 107 баргузор шуда буд ки дар натиҷа бо решени судя Аъзам Ғафуров ғолибиятро ба даст оварда буд. ҳоло порчае аз ин муҳорибаро пешкаши шумо хоҳем кард. бародарои азиз, ин ҳамин аксиди сеша оригинали тозаш омадаги артияи нав шумо метавонед заказ кунед. бародаро бо нархи арзонай оригинал качественный. Правый Хатуев, попадание левым джебом, оверхенд от Гафурова, потрясен Хатуев. Еще добавляет, начинает разряжаться Гафуров, падает Хатуев. Потрясен Хатуев, возвращается в стойку, вяжет. Размен. Еще несколько попаданий, старается отвечать Хатуев. Закачался Мансур. Гафуров. Концовка раунда. Какой бой!